хонандагони ӯзбекзабон дар ҷамоати деҳоти Чашмасори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёданд, аммо барои онҳо мактаби тоҷикӣ вуҷуд надорад. Сокинони ин деҳаҳои дурдаст пурра ӯзбекзабону қирғиззабон мебошанд. таҳсил дар мактабҳои ин деҳа пурра бо забони ӯзбекӣ сурат мегирад. омӯзиши забони давлатӣ яъне забони тоҷикӣ ҳафтаи 1 маротиба 2 соат ба роҳ монда шудааст. аз забони давлатӣ дар синфи 2 сар карда то синфи 11 дарс ома мешад. асосан мактаби дар муассиса мушкили монанда забони давлатӣ, забони хориҷӣ, забони русӣ мушкил. мактабҳои ҳудуди ҷамоати Чашмасори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба кадрҳои баланд ихтисос эҳтиёҷ доранд. омӯзгорони забони тоҷикӣ, русиву англисӣ ва ҳамчунин технологияи информатсионӣ намерасанд. масалан дар мактаби рақами 75 деҳа бештари омӯзгорон ғайриихтисос ба хонандагон дарс мегӯянд. ҳатто барои дарсгузаронӣ ба муассисаҳои маорифи инҷо аз шаҳри Хуҷанд ва маркази ноҳия омӯзгорон даъват мешаванд. муаммо дар мактабҳо ҳамин ки баъзе фанҳо ба омӯзгорон намерасад. асосан мана фанни забони англисӣ, фанни физика, мана ин тарбияи ҷисмонӣ, мана ҳамин фанҳо ба дар ҳақиқат мутахассисон намерасад. мо кор бурда истодем ки мана ҳар сол ҳар якта мактаб 10-та, 15-та, 20-та бачаҳо мана мактаба хатм карда дар асоси маркази миллии тестӣ ва мактабкори олӣ дохил шуда истодааст. баъди мана 1 сол 2 сол ба ҳаракат мекунем ки ҳамон омӯзгорона дар ин фанба таъмин кардан буд. мактаби рақами 70 аз маркази ҷамоат 70 километр дуртар ҷой гирифтааст. қисмати бештари омӯзгорони ин мактаб аз шаҳри Хуҷанд, шаҳри Истиқлол, шаҳраки Консой ва аз ҷамоати Ёва омада ба толибилмон дарс медиҳанд. масалан омӯзгори фанни омодагии дифоъ аз шаҳри Хуҷанд, омӯзгори физика, таърих аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, омӯзгори химия ва биология аз ҷамоати деҳоти Ёва ба деҳаи дашти калони Чашмасор ба кор ҷалб шуданд. ҷамоати монанда асосан омӯзгори забони хориҷӣ, англисӣ, забони давлатӣ, забони русӣ намерасад. масофаи байни мактабҳои ҷамоат аз ҳам дур ҷойгир шуда типи кӯҳна мебошанд. дар мактаби рақами 70 ки соли 1986 бунёд шудааст, ҳамагӣ 7 синф амал мекунад ки яке аз он синфи технологияи компютерӣ аст. синфхонаҳои иловагии мактаби деҳа бештар тариқи ҳашар аз ҷониби худи омӯзгорону волидон бунёд мешаванд. сол то сол шумораи хонандагон дар мактаб меафзояд. аз ин рӯ мактаб ба синфҳои иловагӣ эҳтиёҷ дорад. замони гуфтӣ намешад, ҳаракат кардосем, кор карда байни волидайн кати, родитело кати кор карда истодем. оянда мо ва мушкил синфхонаҳо озид айни вақт хонандагон мӯл шудааст. асосан синфҳои ибтидоӣ мӯл шудааст. начальник класса ҳамима мо ва мушкили синфхона намерасад. омӯзиши технологияи информатсионӣ яъне кор бо компютер дар мактабҳои ин ҷамоати дурдастарини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз синфи 5 оғоз мешавад. аз рӯи таҳлили омӯзгори фанни технологияи информатсионӣ 50% хонандагони мактабҳо бо компютер кор карда метавонанд. боқӣ монда ҳанӯз ба кӯмаки муаллим эҳтиёҷ дорад. синфи 10 ва Excel программа созӣ C++, ҳамон ки дарс метиҳам. Visual Basic ба кор мекунад программа ва мисола ҳамто программа ва дарс мед. Сета шакта компютер шишта вай мекунад. ягон синф ва ҳай ки дута шакта компютер бе. Синфи вай ҳай ки якта шакта компютер вай мекунад. мераса. ама худоша компютер мебирад агар яктаги мешинад. ҷамоати деҳоти дурдастарини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Уткансой номи пештарии Чашмасор мебошад. дар ин ҷамоат 13 мактаб амал мекунад ва дар он наздик 3000 талаба таҳсил менамояд. аз ин шумораи муассисаҳои маориф танҳо як ададаш ба таври замонавӣ бунёд шудааст. боқӣ монда мактабҳо як ошёна буда типаш кӯҳна аст, вале новобаста ба ин хонандагон барои илмомӯзӣ ба дабистон меоянд. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.